оё медонед ки шахсони воқеӣ андози заминро чӣ гуна пардохт мекунанд ва ин нави андоз чӣ гуна ҳисоб карда мешавад? ин навбат дар ин хусус хоҳем гуфт. андози замин бо назардошти ҷойгиршавии қитъаи замин, минтақаи кадастрии замин, таъиноти истифодабарӣ ва хусусиятҳои экологии қитъаи замин муайян карда шуда, новобаста аз натиҷаи фаъолияти хоҷагидории замин истифодабаранда барои воҳиди масоҳати замин ҳар сол пардохт мешавад. меъёрҳои андоз барои 1 гектари замин дар миқёси вилоятҳо ва шаҳрҳо, яъне ноҳияҳо, бо назардошти минтақаҳои кадастрӣ ва намудҳои замин, аз ҷумла заминҳои маҳаллаҳои аҳолинишин, заминҳои зери ҷангалзор ва бутазорҳои маҳалҳои аҳолинишин ва заминҳои таъиноти кишоварзӣ ҳамасола мутобиқи сатҳи таварруми соли гузашта индексатсия мешавад. заминҳое ки аз ҷониби шахсони воқеӣ дар маҳаллаҳои аҳолинишин, шаҳрҳо, шаҳракҳо ва деҳаҳо истифода карда мешаванд, бо тартиби зерин андозбандӣ мегарданд. шахсони воқеӣ барои қитъаҳои замин, аз ҷумла заминҳои зери биноҳои истиқоматӣ истифодашаванда ва биноҳои ёрирасон то 0,12 гектар, дар заминҳои обӣ ва то 0,15 гектар, дар заминҳои обёринашаванда яъне лалмӣ тибқи меъёри яккаратаи муқаррар гардида андоз месупоранд. аз 0,12 гектар то 0,20 гектар дар заминҳои обӣ ва аз 0,15 то 0,25 гектар дар заминҳои обёринашаванда яъне лалмӣ бо меъёри дукарата ҳисоб карда мешавад. зиёда аз 0,20 гектар дар заминҳои обӣ ва дар заминҳои обёринашаванда, зиёда аз 0,25 гектар бо меъёри секарата ҳисоб мешавад. барои заминҳое ки соҳибкорони инфиродӣ бо мақсади амалисозии фаъолияти соҳибкорӣ истифода мекунанд, меъёри 5 карата муқаррар гардидааст. масалан, дар соли 2024 барои 1 гектар замин дар шаҳри Душанбе меъёри андоз 1288 сомониву 61 дирам муқаррар шудааст. бо ин меъёр вобаста ба масоҳати қитъаҳои назди ҳавлигӣ андози замин барои 1 сол муайян шудааст. агар қитъаи замини обӣ 0,10 гектар бошад, бо меъёри 1 карата ҳисоб мешавад. барои мисол 0,10 зарби 1286,161 баробари 128,161 сомонӣ. яъне агар қитъаи замини обии шумо то 0,12 гектар бошад, бо ҳамин меъёр ҳисоб мегардад. агар қитъаи замини обӣ 0,15 гектар бошад, яъне аз 0,12 то 0,20 гектар бо меъёри 2 карата ҳисоб мешавад. барои мисол 0,15 зарби 1288,161 баробари 193,129 зарби 2 баробари 386,158 сомонӣ. агар қитъаи замини обӣ 0,28 гектар, яъне аз 0,20 гектар зиёд бошад, бо меъёри 3 карата 0,28 зарби 1288,161 баробари 360,181 зарби 3 баробари 1082,143 сомонӣ. агар қитъаи назди ҳавлиги неву бо мақсади соҳибкорӣ истифода шавад, бо меъёри 5 карата ҳисоб мегардад. мисол, замини бо мақсади соҳибкорӣ истифода шаванда 0,50 гектар аст. масоҳати 0,50 зарби 1288,161 баробари 644,130 сомонӣ зарби 5 баробари 3221,150 сомонӣ андози яксолаи ин қитъаи замин маблағи 3221 сомониву 50 дирамро ташкил медиҳад. ҳисобкунии маблағҳои андози замини шахсони воқеӣ то 1 феврали ҳар сол тавассути низоми барномаҳои иттилоотии мақомоти андоз анҷом дода шуда, огоҳинома дар ин хусус ба ҳуҷраи шахсии андозсупоранда дар шакли электронӣ ирсол мегардад. андозсупоранда метавонад маблағи андози заминро пеш аз муҳлат пурра пардохт намояд. ҳангоми дар муҳлатҳои муқаррар гардида аз ҷониби андозсупоранда пардохт нагардидани андози замин аз ҷониби мақомоти андоз барои ба таъхиргузории муҳлати пардохт барои ҳар як рӯзи ба таъхиргузорӣ ба андозаи 0,04% ҳисоб карда мешаванд.